Салому алайкум бародарон, хуш омадем ба канали Роғун ТВ. Имрӯз хостем як видео кунем аз Яндекс Толока чӣ хел сум кор карданам. Барои аввал бояд аз Play Market ҳамун программаи Яндекс Толокаро скачат мекунем. Ман скачат кардаги ҳастам. Дальше мерем короче. Рӯиш мекунем программаро. اینجا فهموندگی که چیکار کردم در کور چیکار میکنی اینجا همش присоединиться میکنیم. بعد باید یاندکس دا аккаунт داشته باشیم. программаи яндекс که در تلفن هست باید همون аккаунт داشته باشیم. اگر نداشته باشین همون رجیستراسیون کنید تا аккаунт خلاص بعد میدرویم. согласен. То есть мы разим ба ҳамаи условияшон. И программа ҳамаш қонуния, ягон ҷои чизиш нестай, вай мисол ҷои разводиш нестай. ҳамаш қонуния. ҳамун ё дар ҳамун Яндекс кор мекунад. Яндекс худаш қонуния. ё ҳамаш ҳамин заданиёе ки сум кор мекунӣ. фильтр мекунем. аввал ҳамаш вай фарқ надорад айхтон вобаста мегирем. ёш недоступни ва ёш оли хумонда наметавонем шумода барои хумонда недоступнем барои ки рейтинг мо оли 0 барои ҳамун недоступниёшо мегирем. инаи ҳамаи ҳамун заданиё ки мо сум бояд кор кунем. ина ҳамун заданиё. инаш $2, инаш 5 сент. суми бисёр дар интернет оли ягон ҷода дар як рӯз наметавонӣ ки 7-8 ҳазор рубл кор кунӣ. барои ҳамин Яндексда агар рейтингит баланд бошад дар як моҳ где-то $50 кор мекунӣ. а так ози рейтинг паст мумкин як моҳда 400 ё 500 рубл кор кунӣ. рейтинг баланд шидан гирифт суми ҳамун кортам баланд шидан мегирад. пеш аз омадан инҷа инструксия дорам мехонен. аввал сум кор кардан наметавонен. аввал медроен как тест доред чӣ хеле ки мактабда экзамен ҳамон хел аввал экзамен месупорен. якум экзамен бояд где-то 85 боло бояд балтон бизанед ки барои вазифаи пулакитон бита. вақте ки гузаштен баъд вазифаи пулакитон мета. инструксияша мехонем чикор кардан дар кор. бояд бибинӣ ки короче ҳамун мегӯяд ки ҳамун проверка типа как проверка короче да. инҷа пример бо овардагӣ ҳаста. ина примерош бояд примерош ҳаминҷо короче ҳамаш ҳаста да. ҳаминҷа хушрӯ мехонен ба русия. ишо важниш ногуфта намонем бародаро. як канали дига ҳаст ҳамин ютубда. ҳамин как шпаргалка қариб ҳамаи ҳамин задачаҳоро дорад. барои ҳамун шпаргалкаро гирифтан бидурен дар ҳамун каналаш подписаться кунен. ссилкаи каналаша ман дар комментария мемонам. бидурен подписаться кунен. ҳамун бародар шпаргалкаҳоятонро короче скриншот мекунад. шпаргалкаҳоро роитон мекунад. метавонен ки 100 балл бизанен ва задачаро бе ягон чӣ бигирен кор кунен. сума бигирен дар киса бизанен. понятно тут. барои вақте ки сума кор кардем барои сума перевод кардан мои деньги медроен. инҷа чанд намуд метавонем ки дар Яндекс деньги я намуд кошелёка
метавонед дар ин перевод кунед ё ки дар сим-картатон шотатон да партоен. инҷо бо ҳастаи PayPal короче иски ёша ман намедонам чиянд. Ман обычно дар ҳамин Яндекс деньги да мепартом. Не шотое ки ман дар Яндексм партофтагиам. Инҷа $1.5 67 сент инеми сумое ки ман дар Яндекс денгим партофтагиам ҳамаш гузаштагиянд короче. Оз бо ман скриншоторо дар охир мефаҳмонам ки дар Яндексм гузаштагиаст. Но гуфта намонем ки барои сума гузарондан дар Яндекс денги кошелёки шумо бояд идентификатсия гузаштагӣ боша. Идентификатсия барои идентификатсия гузаштан дар Россия аму паспортон қатитон мегирен, ягон связной медуроен, 300 рублдан мекунанд метаҳантон. Ва ҳаму бародаре ки мо гуфтем каналаш одинокий волк короче ҳаму подписчикошам мегӯяд ки 5 та Яндекса ман бепул идентификатсия мегузаронам короче. Касе ки мисол бухоад бепул ҳаму каналаша подписатсия кунед, ҳаму мобайни подписчикош 5 одама идентификатсияша бепул мекунам. ягон ҷои қиниш нестай. Метавонед ки ақаллан дар ҳаму шотонда вақтҳо бекорӣ медоред 10 минута уже метавонед ки кор кунед сум. Дига ягон ҷои чизиш нестай. Инам хеле. Агар ягон ҷои нофаҳмош боша комментарияда бинависен, каналда подписатсия кунед. умедворам ки доллара инҷа кор мекунем. Худо нигаҳбонтон боша, мададгортон боша.